салом тамошобинон, созед нағзен пеш япай дилором омадаги мана бинои Корвон Сити болои Тоҷи Зарин як мошина худи япай дилором моро пешвоз гирифтестай нигоҳ кунед. имрӯз наворои мо аз назди япай дилором мешава. бисёриҳо кофта будан наёфтанд ҷои япай дилорома. марамад аз берун ман навор гирифта нишон додестам ки биёвед як мошина болои Тоҷи Зарин. марамад курпошон беҳад хушрӯ курпача беҳад комплектои фасон доранд. марамад ина диден ба осонӣ пайдо мекунед. немҷада худаш навистагиай диден рекламашон ҳаст. хулоса паи дилором оптави кандахтаро чи парда чи курпачаворӣ чи курпачаҳои тайёр чизе дар корай нависен. жалюзи оварденай хушрӯ. ино чанд пул? Жалюзо установка шкати доставка шкати 130 сомон 120 сомон сар мешавад. неки Туркия турецки тоза мана 120 сомон 100 сомон намхе гарантия да 10 сол метиям. ина ба щётка шуштан ба айна шуштан проблема нест. гарантия ина марамад жалюзи дар кор боша биёед. мана марамад жалюзи дар кор боша. метри квадратиша 1 метри квадрат ниш 120 установка кати сар мешавад. аҳа 120 сомон установкаш кати сар мешавад. духтаро диден бигирен ки хитой кати кор накардесем фақат турки ба щётка марҳамат мешӯен бо ҷожда кашол мекунед. ҳечи намешавад. диден ҳаманам дош ҳастай нависен шуна бошмодам мефаҳмонанд. тамошобинони азиз пеш япай дилором омадагием. ассалом созе нағзе навинкотон омадана ҳами қадар навинкои фасон омадагай. ина бинен пардаои тайёр мепурсиден ҳам хушрӯвай интихобшон. ина бинен ҳамин нархошон чӣ хела япа? нархошон ай 20-25 сомон сар мешавад. нархи тура турашо партирош ай 40 сомон сар мешавад. ина духтаро тур аз 20-25 сомон сар мешавад то 400 сома то 350-400 сомон. партерош чи не ду тарафаш? партирош ҳам ай 40 сомон сар мешавад то 350 сомон то 400 сомон аст. хулоса инами тақрибан ами як вайда арзони ами ҳаста я 500-600 сомон тайёр. як тиреза агар ки карнизо як тага бошад мумкин ки 400-500 сомон мешавад. ина диден духтаро нархи пардаи тайёр диден 400-500 сомон сар мешава. то қимат то чанд ҳазора. хулас бо бинависен вобастаи материал вобастаи ки тиреза калона ё майда. ира бинен чӣ хушрӯвай расходаша нигоҳ кардадан мебинем. апай дилором дизайнои фасон дорам. мана марҳамат духтаро пардорам дизайнои фасонша доранд моддаои ҳозира. марамат бо метавонен нависеншона ё ки биёен ай пеш бинен мефаҳмен ки чӣ намудош ҳастай. иҷа бозори Корвонай бинои Корвон Сити якум ошёна поёнда Тоҷи Заринай апай дилором боша якум ошёнадай. марамат биёен ай пеш борошона бинен ҳам қадар пардаои хушрӯ доранд пардавориҳои фасон доранд. ёра бинен ҳамаша аксия 160 сомон. сангчадори тоза турецки духтаро марамат баландиш 290 гарантия 10 сол камшда 10 сол. хушрӯване ира бинен духтаро без сангш 130 сомон ҳамаша аксия кардем. хурем султонора 250. ино турецки тоза духтаро нархи 1 метрш дар назар дошта шудагиай тоза турки ҳичи намешава. эксклюзиван духтаро ҳар ҷода ин намуд пардао нест камёфтан. баъд бо намихеле бо вай дорем панои хушрӯ дорем. ина тарафам нигоҳ кунед. панои хушрӯ дорем. иям вая на портена партиера на фақат пано. аҳа ина ё чанд пулан? иш 350 сом инош 500 сом. турецки диден духтаро необычный пардаои вав каседа дар кор боша пеш япай дилором биёен ҳамаш борош эксклюзивай чӣ хеле гуфтан. аз ами 20-25 сомон нархи ами тур сар меша ай 40 сомон нархи инами материал партер. хулас бинависен бо катишон гап занен. ина намудоша бинен хушрӯ ранги бархат будая блесча бинен. рангош ҳаст. чанд пула ино? рангош ҳастай. ино якта панош 1250 сомон. ҳами ягам хеле тайёрша? якта тайёрш 1250 сомон якта ина медиден духтаро. тагждаям гул дора. ана диден
چخه فاسون قخشرون یا بویچنی قیمت اینو یکنی مزوره ما هزار 250 میتی مزور 200 همه چیزش است دخترو بنویسین با کچون گپ زنین من مرامت بهترین وریانت در جای پیدیلورم شما را انتظار دخترو صفتی را بینین توزا ترکی من دیدن چه خوشروان ماتریالش ترکیه من دخترو خوشروگی را بینین اخی کاری پیدیلورم بخچونای باور کنین به حد کاری خوشرو دارن کامپلکت های کورپاچه را بینین دیزاین های نوین که بعد میدونین کاری پیدیلورم تماما دیگر ای دخترو رنگی کاری دستی دم یک تا برای یک کامپلکت همی تیار شدن 5 روز می رود یک کامپلکت 5 روز دا تیار می شود دخترو به حد فسان ای نگاه کنین و خیلی خوش رو دختگان میدونین اینو همش همی کامپلکت های پیدیلورم همش پختاش زوادسکویان پختای قیمتی که بزرگ هست یگان شمک شوی نشون تیم سفید خوش رو بعد ماتریالشون همش ترکیه نمیای که دیدستین تورецکی توز نگاه کنین و خیلی کامپلکت های فسان دارن مرامد عروسکو دخترکو برای خونهاتون گرفتنی باشن پیدیلورم دا زنگ زنین یا که بیاین بینای کاروان سیتی یک ماشینا جای پیدیلورم بالای تاج زرین داینا یک ماشینا بالای تاج زرین داین مرامد خوشگش بینین پریمو یکم جو امو اینا نگاه کنین فاسونی شبینین دخترو ای پدلکا هستا اینو خیتویش هستا نکیم بوریمو چیستا اوریجینال ترکیه гарантияш кати ма Истанбул инора заказ мекунам баъд кори мо тамом дигара кори мо дастӣ мошинка кати мезанам баъд ба даст мекашам ира бинен чӣ хушрӯй духтаро ҳамин комплект чанд сумай 6000 сомон 6000 сомон духтаро комплектои апай дилором пахтадор нами 4 курпачаву 4 болишчон аз 1500 сомон сар мешава қимати нами 6000 ая 6000 бу қимат айдам қастай айдам ина эксклюзив ина хулоса инам хеле курпачаи воима дар кортон боша биёин пеши апай дилором арзоношам доран инаму пахтадорои аз 1500 сомон сар мешавад доран лекин инам хеле эксклюзивам доран ҳатман пеши апай дилором биёин ина бинен ина инора па заказ қабул мекунена хушуча не ира бинен полиштоша диден чӣ хушручай хулос корашон беҳад фасона то 90 сантиметр мо метоним карда проблема нест тайёрш мисол 80 мебурояд 75 мебурояд без проблем ҳар як метри курпача ба 3 кило пахта меравад паҳн курпача мекунем барои ина духтарако ҳозир мерем дигар нуқтаи савдошона мебинем да бинен иҷода ҳами интихоб бисёрай ҳама намуди комплектҳо ҳастай ҳозир якчандшам нархоша мепурсам мефаҳмонам тона гӯш кунед духтаро ҳозир дар бозор ҳам бори ӯзбекистон аст ай материалаш ҳам хитой ва ҳам туркӣ аяпаи дилором турецки тозаи баъд турбайшам дорен на хитоям дорен мана нигоҳ кунед фабричный хитой фабричный инам хитой фабричный инами чанд пула инами комплекташ 42 кило пахта дора диден духтаро ҳозир мо аксия кардастем бе пахтаош 1650 сум бе пахта 1650 сум диден чӣ хушрӯ болиш 3-20 пора кардаки аксия 1650 сум бе пахташ бигирам бонахстара ина нигоҳ кунед заказ бисёр шудааст ина нигоҳ кунед ина ё чанд пулан ая ҳамуная бинен духтаро чихе бисёрай ҳамҷоз ягонта 1500 аста кадомус ина духтаро ина 1500 пахта дор диден чихе хушрӯ мана марҳамат чӣ моделе дар корайтона ҷо камай духтаро ҳамаш нестай лекин я намуд фасоно доранд ки чӣ намуд чӣ гиле дар корай апай дилором дора бор беҳад бисёр доранд марҳамат чӣ намуде ки комплект дар корай нависен тайёртон мекунен намино ҳамаш борои апай дилоромай ина иҷара нигоҳ кунед ҳамаш борои апай дилоромай ҳамқа интихоб бисёрай оптавикан дасти аввалай духтаро баъд духчон да ҳама маълумай бовар кунен духчон беҳтаринай духтарако анамихе курпачавориёи фасон омадай дар ҷои апай дилором нигоҳ кунен чихе хушрӯчаян ино медонен ҳозир акция рафтестай духтагӣ тайёршон бепахта 4 курпачаву 4 болишт бепахта 1700 сомон оригиналошай нигоҳ кунен апай дилором аз ҳамин 600 сомона
комплекти тайёр аз 600 сомон аст ҳар мешава. Неки ино не. Ино не хайтеко духтаро. Ино 1700 сомон ай духтаро. Диден? Ина марамат. Мақсади ма ки ман шумода фаҳмонам нархошуна. Вышивкаи туркӣ мегам. Инами материалай. Бараш яки чӣ? Метавонам ки бе пахтаам бихарам. На. Бе пахта духтаги тайёр 1700 сомон. Мана. Рангош мана ҳаст. Ина рангош ҳама намудуш ҳастай духтаро бинен чихе курпачавориёи хушрӯ дар ҷои апаи дилором. Бозори Корвонай бинои Корвон Сити мана бинои Корвон Сити духтаро якум ошёна болои тоҷи зарин даян. Баъди нигоҳ кунед расветкора бинен. Ина светлиёшам нишон ченапа. Касе да гулчадор мефурад. Ина моделам хушрӯа. Айнам расветка дорена? Кабуд аста. Сере дорем, бежеве дорем. Бардове дорем. Бисёра интихоб бисёр омадагиай духтаро. Ина марамат бинависен ё ки биёен ай пеш бинен да маҳқултон мешава. Якандозуи бе пахтаям аста. Ина инора метавонем ки бинен. заказ кунем. Ина курпа мегирам ку бисёр арусако. Бе пахташ чанд сомаям ино? Балхои тоза. Ай размераш вобаста. Ну тақрибан. Ами то 300 сомон, 200 чанд сомон мехоҳад. Бе пахта? Ина диден духтаро. А она матрасотон чанд пула ина ваё? На курпо. И курпо ё чанд пула? 450 миллион. Аҳа. Инош 400 сомон 420 шуд. Қа духтуш хушрувай. Ҳозир камтар вай қимат шудай. Нора ки мола ай хориҷа мехарем. На духтаро диден чихе хушрувай ҳама намудуш астай. Чӣ размере дар корайтон на духтаро? Бигирам бо нахстара мисол ки бисёраш пахта да сомнения доранд. Сомнения накунен. Ами хеле якандозора бихарен бари хутун будусонед. Мода бо сабуктар мешавад, ҳам мода осонтар мешавад, ҳам шумо аз якум даст мегиред. Намарамад ҳаминора тамошобинони азиз ҳаминора ҳамаша апай дилором хичон обтавикан хичон бор меёранд. бовар кунен ҳам хушрӯа интихобшон. Ҳозир як тайнами курпаҳошон аҳои мекунанд бинен да мекушоянд духча бинен чихе хушрӯ гуландозӣ кардагиай. Курпои фасони даст дуз духтаро беҳад хушрӯа ира бинен охи чихе фасончаянд. Марамад 450 сомонай балхои тоза. Ина ино даст дузан 450 сомон. Ана ино мошинка катян ё чанд сом? 420 сомон. Марамад ина кадом намудуш дар кораи пахтадор тайёр 450 сомон 420 сомон. Ина инамучам ҳаст. Мана хамилён чандай? 450 сомон даст дузая? Таша хушрӯа мемонем. Ина даст дузай духтаро. 5 то 6 кило пахта мемонем. Арусако да духтаро дига метонанд ки намхе тайёрак занои азиз барои духтаротон метонанд тайёр духтаги пахтадор омада апай дилором заказ кунен. Дарава как доставкатон мекунанд дига тамом дига пахта андозону дигар чӣ намекунен. Фақат киҷо доставка. Мебарем. То мисол таксиои Хисор, таксиои Регар, таксиои Кулоб. Унҷаш бахай бо ёрдам мебарем мисол ина духтаро нигоҳ кунед. Бисёр одамо уже гирифтан аймо. Куйбышев рӯй кардам. Москва рӯй кардам. Дидан уже бо раҳматам гуфта навистан. Ина духтаро диден корои апай дилором беҳад хушрӯвай. Бо биёен ай пеш бинен. Бозори Корвон бинои Корвон Сити якум ошёна болои тоҷи заринда. Рақамошон ҳаст дар экран барои маълумоти бештар бо нависен шуна.